ҳамин бачаҳо хона чӣ дошта боша? Боғ дошта боша. Нигоҳ кунед. фақат шумо хонаро мехарен, мевагӣ мехӯрен. Мевагӣ. Дӯстои азиз, обши 6 сотиқ замин дора, 4 дар хона дора, баняи даруна, кухни даруна, просто ҷои зура медонем. Ман тавсия метам ки омада бинен ҳамин хонаро дӯстон. ҳамин ноҳияи восида бачаҳо якмин хонае ҳастае ки ба тамоми санъатшаи Сауду ТВ омада навориш кардем. Медонем бачаҳо. Пака ҳамиҷаем кадумитон хона дорен роиш кунен ё ки омада хел навориш бакунем. ҳамин дӯстон о ай бисёрии шаб бовар кунен лавз эстай. Нигоҳ кунен да. Овора бинен, овора ина. маҳкамаш мекунан, исроф намешавад. Дӯстои азиз, ҳамин хонаро шумо мехарен ва пешетар аз хона мекунен. ҳамин даромада зиндагӣ мекунен тамом бачаҳои азиз. бародари азиз, ман Сауду ТВ зиёдаи 2 сол мешавад ки дар соҳаи фурӯши хонаҳо мақсад кор мекунем. зиёда аз 7 сайт дорем бачаҳо. 2 Инстаграм, 4 Ютуб, Телеграм, Фейсбук ва ТикТок дорем бачаҳои азиз. ҷонтон агар навор дар лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Дидестен ки навор кесем баъри шумо дӯстон. ҳамин хона 80% тона маъқул мешава. шумо фақат чикор мекунен? Сабр карда то охир тамошо. Аяму лави роҳи калон ман абзор мекунам. Иншоалло ки я заи навортон мекунем ки маъқултон мешава. мисол мардаме ки дураи ватан ҳастен ку мефаҳмем ки хона кадом ҳолат қарор дора. баъдан дар нашоти ҳамин фурӯши хонаҳо ку ман дар муроҷиат кунем, худо хоҳад омада навориш мекунам. абзора тамошо кунен, фикротона комментария кунен. навор асар мекунем бачаҳо. Ассалому алайкум мардами ютуб. Созенама каса хубен тинҷен. Шобика даем бачаҳо, шобика. ина дӯстон айвосе омадем. далчи клуб, ин тараф роҳ ба сӯи шобика. ин ҳамин дӯстон мегардем. ҳамин хел мерем бачаҳои азиз. дете ягон 100 метр мерем. дохат дар ҳамҷо. як хонаро абзортон мекунем бачаҳо, тамошо кунен. лайкоро монед, дар канал подписатсия кунен. навора шурӯъ мекунем, тамошо кунем бачаҳо. бародари азиз, лави раҳи калона дестен. ай ҳамон ҷоз ман нишон додам шумода. нигоҳ кунен да. ҳаминҷа мерем. ана мошина истодагиай ку ана точкаи моҳихӯриай. вақти омадем камтар меем, якум гардиш мешава. ина ме рости ҳам мошин тараф дасти рост бо мегардем. айзо бо видеотон мекунем бачаҳо азиз. хулоса дӯстон нигоҳ кунен. раҳ асфалтай. раҳ асфалтай. далш айусо абзор мекунем бинем. бародари азиз, чӣ хеле ки ай раҳи калон нишон додам ку. мисол ай раҳи ҳаму шоҳроҳи восе клуб нишон додам, баъдан ай гардиш нишонтон додам. нигоҳ кунен. ҳей намо телешкара диден. баъди телешка тарафи дасти чап мегардем. ҳаму лави ра мебурем. дар масъалаи овош нигоҳ кунен дӯстон. ов дӯстон. ана ин тараф киҷо мешава. ин ҳамин ахири кӯча меша, тарафи дасти рост мегардем. баъд ягон 100 метр болотар як точкаи моҳихӯрӣ ҳаст ку бачаҳо. ана ҳамин ҷаи мо. хулоса ки мо дар ноҳияи восе дар шобика қарор дорем. растара диден. хонаҳои мардума диден. ина дӯстон хонаи мо. ин ҳамиай. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. хеле латок кардагиан барои гузаштани мақсад рафтани парчовкаи об дӯстон. иҷа боша мешава. пушти хонаи мо. ана ҳаминҷа мерем, бо тарафи дасти рост хати ба бари хона бо раҳ ҳастай. ай тараф нишон метам. як тада тасета тиреза. учочик. ҳавли шебен. рехтагӣ. инҷа хонаи сосед. нигоҳ кунед дӯстони азиз. проект ҳамин ҳолат. аввал ман шуморо агарота нишон будам. баъд далши хонаҳоро бинед дӯстон. чизе ҳаст нишонтон метам. просто шумо дӯстон сабр кунен, навора тамошо кунен. дарахтои мевадиҳанда. зиёдаи 30-40 та дарахти мевадиҳанда дорад дӯстон.
агарот калон хейра мусқати пони забор ҷа дарахто анок сев хоб зардолу шафтолу анҷиро чормағза дарахти русиво дига дарахто эҷа ҳоҷатхона дӯстон эҷа ҳоҷатхона 6 сотиқ замин забор ба семен блок бари хона ягон шикатур мекунед чӣ мекунед чизе ҳаст реал небинен ин ами ҳолат ин ами хеле ина дӯстон тирезаи баня эҷа боша подвал ами як чира мегум ами хонаҳо дӯстон дар сайти мо бисёр савдо мешава медонед барои ки амо открити мегаем худо хоҳад як харидор мия серьёзи мияда дӯстои азиз хеле ки мисол баъзе ҷоша пинҳон кунем мисол нагем харидор мия звони соҳибхона мисол кӯтоҳ баъзе ҷой ҳаст ки бояд нишон мисол натам яки мегем ҳамаша мегем и дари главне ҳамин ҳолат иҷа бо тиреза дора иҷа калидор бача азиз ина калидор стяжка кардагӣ автоматиш меген чӣ меген вақте омадем як хона ду хона се хона иҷа мешавад 4 хона кухни иҷа якум хона бача азиз хона якум разведкош ина дӯстон тиреза якум хона рамчка ҳамин ҳолат паталок дӯстон хеле дига хел кайга медон дига хел паталока чунки мақсад лак дорад чӣ хеле ки хулоса ки чизои нав қад загеда иҷа хонаи дигам фигураи хонара бинед дӯстон фигураи хона инами ҳолат инами ҳолат кардагӣ иҷа шумодаи хештага ха ягон китоб я чӣ мемонӣ дӯстон абояй бо фикр накунед гиллай гил не абой кардагӣ ина патолог фигураш дуюм хонара диден мегзарем ба сеюмин хона мегаку дар видео ина хонаи сеюм ҳамин ҳолат стяжкамдай иҷа бо калидор мегарда иса хонаи чорум дӯстон ин хонача дӯстон хоначаи майдаакай мисол расчоти печка гирифтагиан хай вақти хиники мешавад печка мемонад хонаи майдаакай барои мисол хиник нахӯрдани кӯдако бо варианти созай дӯстон калидор тиреза дора иҷа мешавад кухни бачако кухни расчоташа гирифтагиан мақсад ки расход намекунед ина дӯстон ина тирезаш майдаакай хубо дувуним ба даям хеле хуса иҷа боша баня бачако кафелчиндагӣ термикс ина дӯстон ҳамин ҳолат кардагӣ одора мошоалло одошта ишандора ҳуй намекунад инсон ина тирезачаш ҳама кафел дидем дӯстон хулоса чӣ хел шукаги нархам нархи созай нархшам нархи созай ман нархша гап мезанам худо хоҳад баъд навора ҷамъбаст мекунем дӯстон инами ҳолат тамошобинои канали Саудо ТВ навор чӣ хеле маъқул шуд ё не хона чӣ хеле куя ба ҳофтем баъдан дар масъалаи нархи хона 430 000 сум нархи созай дӯстон 430 000 да ин шароито қатъи ман фикр мекунам ёфтан камтар мушкилтаракай иншоалло ки кадомитон сум дорем ку марамат занг за омада бинем бо як бор дига баъдан масиҳат кунем хонара бигирен 6 сотиқ замин 4 дар хона об дар пишти ҳавлӣ точкаи моҳӣ маҳаллаи обод шобика шоҳроҳи восе кулоб хулосаи гап дӯстон чӣ гуфтанем рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо барои гирифтани маълумоти бештар занг мезанед аз номи канали мо Саудо ТВ ҳам рақамҳои ака рӯи экрани шумо ҳам рақамҳои ма барои реклама мондагия бачаҳо роӣ кунед
омадан навор мекунем, иншоалло ки ба гарантия хонара савдо каметем. Зинда бошем бачаҳо, раҳмат ки мара эҳтиром мекунед, мара тамошо мекунед.